ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам ки барои шумо як ютуб канали беҳад нағза тавсиятим ки дар ӯ ҷа либосҳои исломӣ ба нархи арзон ва дастрас ва бо сифат мефурӯшанд. Ссилкаша дар поёни канал мемонам, дар поёни видео мемонам, комментарияда закрепит мекунам. Бо группаи WhatsApp доранд ки занон метавонанд роян либосҳои маҳқулшона ай ҳамон группаи WhatsApp интихоб кунанд. Либосҳои исломӣ ном дорад ин канал. Беҳад либосҳош арзонай, сифаташ беҳтаринай, ба ҳамон сифаташ ҷавобгӯй, не ки нархаш арзонтарай. Бо шумо дар номи канали мо гап зане арзон мекунанд. Боварӣ дорам ки шумо дар либосҳои исломии ҳамин канал маҳқул мешавад. Каналда подписатся кунед, активни шавад, то ҳамин кӯмаки якдигармон бираса ва одамо бисёртар либосҳои арзон ва босифата, масалан накован бисёр сразу ай ютуб каналҳо ёбанд, ай ҳамин чатое ки либос мепартоянд ёбанд. Доставка ҳамаи чӣ дорад дӯстони азиз. Марҳамат, бидроен подписатся кунед, группашдам бидроен. Дӯстони азиз, ина куртоҳои хушрӯ, сифатош чӣ хеле гуфтум оли дараҷа. Бидроен дар кор бошад, тона заказ кунед, доставка ҳаст. Ҳамин вақт, ҳамин сезонда беҳад либосҳои хушрӯ шумода пешниҳод кардагиям. Бо интихоби бисёртар дар ютуб канал ва чати WhatsApp шонай. салому алайкум дӯстони азиз. Як субҳи зебои душанбе, дар рӯзи душанбе ҳаво хелом ки баҳорӣ шида, аллакай куртка қати гармай. Нигоҳ манзараро амираҳо безеб мекунанд ва ваяй чанд рӯз ма мебиём равзана ва чаҳалок чангаби чанд рӯз шид ма меём равзана. Свет нестай. Мана медонам дар дуруни 82 қад ай шаҳр берун нест, не ки свет нест. Лимитай чие да иҷа дар корхонаи давлатӣ свет набоша. Хай мо мерем дальше, кай свет да иҷа биёяд дар ин макони ободу сарсабз. Ина дӯстони азиз, одамо аллакай омада. Ич пули чӣ тона? Дута 300 сомона доранд, дута пакет доранд, набори корча доранд. Зинаи чанд растем? Зинаи 2. Ина так что мебиёен, чизотона мегирем, пулотона мегирем, имзоотона мекунен ва корро давом метиҳем. Ина корчоҳои мо корчоҳои сеҳрнокай дӯсто. Шумо хиёл накунед ки ягон чизи арзон аст. Сеҳрнок. Сеҳр ира ба мефаҳме вақте авқота мепазем. Дига хеч шумо намефаҳмед. Ягон касам накушен. Короче, духтаро одамо омадан боро. Ичия? Ав вафли пазактон? Ягон каса накушен. Да ваҳдат. Короче, нам хеле дӯсто. Чизотона биёен тез барен ки мо склад надорем. Ассалому алайкум тамошобинои азиз. Нигоҳ кунед. Айҷа манзараи стадиони Спартака медидай. Телефон ҳамиҷа нақалтамайра якҷо меом дика. Инҷа стоянка. Мози борш дар дорем. Ҳавора дина таърифи бад кардем. Ирӯз остин калта пуштем ки не ҳаво уже гуфт рано радуйтесь. Ҳоли не. Гуфтем тамом уже мо чизои сабук дагзарем ки гуфт не ҳоли куҷо. Офтобай не хунукая? Таксираш дар дорем, борора биёра ҷобаҷо кунем. Бай пай коромон шавем. Пага 23 феврал. Ки чӣ падарка мекунам одамода бинависем. Ман ҳеҷ кас да ҳеҷ падарка намекунам. Не ки Дилафрӯз падарка биёре гуфт Дина ма чӣ харидам? 3 пакет харидам. Дидена? Сада духи пеши бозор. Акос фикр дорем яктаи бакали пеши бозор ки ҷо харем басай бара. Тамом. Дига ки авҷа ҳеҷ канаи ами Дилафрӯз талаб бошда. Не маша
маша 100 сом мада тему наушник мехарем гуфт инеми хеле ино мана медонам чиба одамо дасти холи наомадесиян як галамуда ширини овардиам бовар мекунен ширини паи ширини кофе даже овардиан кофе вай наи муда напамяд ай ширкати роё хазыкяй инами вай тифал касе медонам ширката дуруст чихе боша зур анам хеле дӯстони азиз корҳоро қариб тамом кардастем ман паспортмо барои перевод додагиам да амҷа ман 3 рӯз барое ки паспортма барои бо хеле вай дорему таму в дубае баъд вай короче ман 3 рӯз чӣ кофтастам ки дар куҷо перевод документов кунам оказывается дар ҳамин 4 этаж будай ва билет дорум ман москва мерам барои ширкати атомӣ худо хоҳад баъд влог дар як рӯз сета мебирояд барои ки ман дар оҷо камтар мешавад корум дар ҷа корои документатсия полни тамом шудагиай регистратсия ҳар бегаҳ мо мекунем корои борспорӣ ин корои ман нестанд хулоса нам хеле корои мо таффа тайёр соҳибакоша ждат доранд не ки боша холомат ва хушнуда иёл ба фикрам ки борои хазу кишия гирифтагӣ нестай не ишк боша абдуллои ва садоқат ин раисара май хазу кишия гирифтагӣ нестай ай иҷеша гирифтагӣ нестай блендроакян мераванд ё ҳами ба наздикӣ баъд мо ин хеле капилка метем ки шумо пулотона ҷамъ кунем мардака бинея медонея цитата ҳастае дар бораи ҳамин мардак ки эти грустные глаза сделают тебя счастливыми навистагиам да шумо бинед чихе грустня аз зиндагӣ чото тим чихе недоволен не ки агар ҳамира тидан доллара да маъноша мардака не мурдагия ҳамин доллара тиян ты мешави счастливая ягоч мардак нестай мурдагия чӣ будами франклин яка номуш франклин нафаҳмиде инаҳа аҷа ҷои кори мо инами 5 этажай ҳама кунҷак байнаи лифт удобная тарафи мо биромада ба у лифт не ба анами лифте ки рӯпарӯи алифай шикоина борои одамо омад заказ кардагиё фуқати аробачаш администратори мо қошусрое ки аробачара сабой кардагия сабой бо чӣ заказ кардиана одамои хеле наи намуд блендер ини чия вафли пазака ҳам хеле чизо ин айҷа омадем қати зоир хеле ҳамаи чизои иҷа чӣ ном дора зоир хушрӯ зуд оформления хушрӯ ина бине қирамай ку соло николаевский ёзи трендиштаги чизои кӯҳна ана хеле ошча будай даиҷа амраи ма дасташ сӯхт кулча салат неста иҷада салат чашдад мекунем
این لالی رو ما Moskva burada Nurxali لالی شکست دادم. Короче, тать плов нам дошта. Доста. Назди как да офис корим уда. Офис که اومده به می آشغری راست.